Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Яке ай ресторанҳои хуби Мадинаи Мунаввара ресторани Ар-Романсия. Романсия, яъне романтика меган ку? Романсия. Хубии ресторан да чи ай? Иҷа ҳам ҷои оилавӣ ай, да як параш. Да и параш ҷои одамо, мисол мардако биёянд агар, бачаҳо биёянд мисол, да и параш мешинанд. Ина. Да и параш мешинанд. Агар оилавӣ биёя агар, да ӯ параи дигариш мешинӣ мисол. Бисёр авқотҳои хуб дора. Сар кардагӣ ай чизо, ай нӯшобиҳо, меваҳои табиӣ, баъд ва хӯроквориҳои дигаам. Ана ин параш Ал-Аилат навистагиай. Family. Яъне иҷа оилавӣ меоӣ. Фақат оилавӣ, мисол ба кӯдакот қатӣ ҳама каса иҷа меоӣ. Мақсад хуб ай дар оилавӣ биёӣ иҷа. Ҷидо ай. Дар сеюм этаж қарор дора. Иҷа ҳама манзараи беруна мебинӣ. Ҷои оилавӣ. Ина хеле ҷои оилавиҳо. Деволош баланд баланда. Ҷои мардако оилаош чиёш деволош паста. Иҷара баланда. Ҳамом дора. Хеле съёмка мекунам. Чӣ хеле хуб ай. Ина мисол хонаашо инами оилавиро инами хеле ай. Парда дора, пардаш маҳкам. Деволош бардошт. Ранги комната кардагӣ хушрӯ. Дурунаш қолин дора. Инами паракош ранги таксарӣ вори мулоим ай. Оилавӣ мисол мешинӣ, инҷа 4-5 кас бемалол мебара. Тозаак бу намекуна, хушрӯ. Аҷоиб. Нехе ки дирмадӣ парда тарис мекунӣ. Халос. Хоб, ана акнун ин авқотҳои арабиян яхелаш. Инаи ҷараш ном дора. Ҷараш. Хоб. Ира капса меган, капсаи арабӣ. Мегем ки оши, ошои тоҷикии худмо. Аз аввал амира пурсем, амира бинем, авқото бисёр таърифаш менан ҷараш. Чӣ хеле маззаш. Ранги чи ай? Ранги отбирюни ғавс ай. Кай иш мирға да лахча сир мекунанд, амо хеле ай. Ин картошка инаи таҳина ном дора. Хоб. Инҷа бо чӣ дора? Инҷа бо шӯрбо доштааст. Шӯрбои макарон қат я чия нафаҳмидам. Ина ира и ширинӣ ай. Кунафа ном дора. Ина бигем ки ранги асал вори шира ай, ширин. Дар болош мерезиву баъд ира мехӯрӣ. Ям и чизи ширинӣ ай. Ина иш тортак ай. Се қават ширинӣ дар ранги морожник ворӣ. Ай и қатиш метиҳанд клубники, уноуш ай манго. Ё тезиёшанд. Чизои тез. Беҳадди беҳад тезанд. Ин барои одамои фақат тезхӯрай. Одаме ки тез мехӯра, барои ҳамовай. Дига ин дастурхони арабӣ. Дастурхони арабӣ. Хайрам ҳамун ними гӯшти мирғ қатӣ инаи каду будааст, инаи кабачки, инаи чи бозинҷон, бақлаҷон. Бақлаҷон қатӣ я лимонак мондагиай. Мавиз қатӣ. Мавиз қатиай. Ира ба фикрам ки хато накунам агар айнаи қак мерезиш. Қак мерезиш аи. Ҳамиё ҳамтарӣ мехӯранда, ҳами арабо. Э ай нахутай, нахута майда кага. Ширинӣ ай. Ира ҳатмӣ бояд ки дар болош ҳами оби асал ай чиш мегӯянд, ҳамиро бояд бирезӣ. Дар болош мерезӣ. Шу. Ин писта қатъияй. Ба гуфти ҳамиё ки писта қатъияй. Зин мебинӣ. Писта дора ё не? Писта қатъи бас. Болош хеле писта дора. Ана ина иш дар болош чӣ дора? Кокос дора. Тагиш молочния, бо тагиша намедонам, печенье чизе ҳаста. Рамози мебинем, бисёр таърифш менам. Маза, о, ина. Як қават бисквит, як қават молочния, болош ҳай ина мазаи клубника чия, баъд кокос. Мошоалло, ирам мазаи хича дорад. Ирам мазаи хича дорад, не ки ай ҳамада ба мазаи ба маза иай. Ай ҳамада ба маза анамиай. Аллоҳумма барик. Аллоҳумма зид. Аллоҳумма зид ва анъим. Ва адим алайна ниъма.